ноҳияи мурғоб дорои масоҳати 37,000 километри мураббаъ замин буда бо давлатҳои ҷумҳурии қирғизистон, ҷумҳурии мардумии чин ва давлати исломии афғонистон марзи тӯлонӣ дорад. дифои хоки муқаддаси майҳанро дар ин минтақаи дорои иқлими сарду қаҳратун беҳтарин ҷавонони баҳору номуси манотиқи мухталифи кишвар ба ӯҳда доранд. ҳомиёни ватан бо шукӯҳу ҷалоди тоза ба паради ҳарбӣ омодагӣ дида садоқати хешро баҳри ҳифзи музаффариятҳои ватан нишон доданд. марзбонам ҳифзи кишвар қарзи виҷдони ман аст. меҳри поки ин ватан андар дилу ҷони ман аст. баҳри осоишти ӯ савган хӯрдаман ба ҷон, шоҳиди ин қавли ман худ аҳду паймони ман аст. аввало ман аз номи худ, аз номи хушунҳои саради кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи мурғоб тамоми ҷумҳурии тоҷикистонро ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон табрик гуфтанӣ ҳастам ки сарбаланду хонаобод бошанд. мо марзбонон шабро шаб намегӯем, рӯзро рӯз намегӯем, гармиро гарм намегӯем, сардиро сар намегӯем, марзи худро муҳофизат менамоем. дар ҳадду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. то забондор аст, ватандор аст ӯ, то забондор аст, бисёр аст ӯ. идатон муборак бошад. тӯли 1 сол аст ки ман дар вилояти мухтори Кӯҳистон Бадахшон дар ноҳияи мурғоб, яке аз ноҳияҳои баландтарини дар Тоҷикистон аст, хизмати худро адо карда истодам ва ҳамаи ҳамватанони азизи худро ба ин ҷашни 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон табрик таҳният гуфта ва ба ҳамаи ҷавонон гуфтаниам ки ин хизмати ватан модарро бояд ҳар яке мо адо намоем ва ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамроҳ шавем. раиси ноҳияи мурғоб Ҳусния Раҷабзода ҳомиёни марз ва тамоми иштирокдорони паради ҳарбиро бо 30-юмин солгарди истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош намуда қайд кард ки қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо вуҷуди мушкилоти зиёд дар тӯли солҳо дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвар мақоми арзандаро касб намуда дар таъмини сохти конститутсионии мамлакат саҳми беандоза доранд. бо таваҷҷӯҳи хосаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати артиши миллӣ заминаи моддиву техникӣ ҷуз ҳутомои артиши миллӣ комилан беҳбудӣ ёфта инфраструктури лозимаи ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир фароҳам оварда шуд. баъд аз суханони табрикотӣ паради ҳарбӣ оғоз гардида ҳомиёни ватан, намояндагони нерӯҳои қудратӣ ва ихтиёриён аз ҳисоби захираҳо аз назди минбар бо қадамҳои тантанавӣ гузашта бори дигар садоқати хешро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ватани азиз нишон доданд. низом таваҷҷӯҳ ба байн. ҳайат шахсии сохторҳои қудратӣ ва захираҳои сафарбарӣ барои гузашти паради ҳарбӣ ба муносибати 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саф оростанд. фармондаи паради ҳарбӣ майор Раимов ба пешвои миллат, президенти кишвар, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф! мувофиқи ҷузутом байрақи ҷангӣ рӯ ба рӯ, дигарон ба рост гард, дар як масофаи муайян, таваҷҷӯҳ ба рост, бо қадам марш!